ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. Дар имрӯза навор 10та мошинҳои Мерседес ҳастанд, ки бо нархҳои арзон ва мошинҳои беҳтарин ҳастанд. дӯстони азиз, видеонаворро то охир тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед, ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор астед. Мо дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. мо бошои видеонаворро сар мекунем. дӯстони азиз, дастгири моро фаромӯш накунед. видеонаворро то охир тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бо хабар шавед. Агар шумо ҳама хел мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номарои имо ватсап мо равон кунед ва мо дар видеоҳои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки дар канали мо обуна шавед. Якум мошини фурӯшӣ ҳастад, дӯстони азиз, Mercedes Benz S-Class аст, ки соли барои 2001 дар кузофи седан, сӯзишвориш бензин, газ ҳарчӣ кор мекард, объём мотор дагуфтагия, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор, коробка, хаддавоиша мега 100% аст, кондитсионераш кор мекунад, кузов салон тоза, газаш евро 4 аст. ҳуҷҷатҳои мошин то 14 апрели соли 2022 муҳлат дошта. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 45 000 сомон мегӯяд. бо арзон меша бородор, казоне ки харидоре марҳамат дар рақамош давраи экран занг занед. де мошини фурӯшӣ аст, дӯстони азиз, иншам Mercedes Benz S-Class аст. чӣ хеле ки гуфтем, имрӯза навор 10та ҳамаш Mercedes-ҳо S-Class аст, ки соли бароши мошин 1995, кузофи седан, сӯзишвориш бензин, газ, объём мотораш 1.8 литр парастои гуфтагия, коробкаи мошин механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега ягонта маълумотҳои дигар нест. ҳамихел гуфтагия, ки мақсад ки савдо танҳо дар назди мошин мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошина 35 000 сомон мегӯяд. бо арзон ҳам мешавед. дар рақамош давраи экран марҳамат занг занед, маълумотҳои иловагӣ аз соҳиби мошин гиред. сеюм мошини фурӯшӣ, чӣ хеле ки гуфтем, дӯстони азиз, Mercedes аст, ки соли барошаш 1996, кузофи седан, сӯзишвориш бензин, газ, объём мотораш 1.8, коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон маълумотҳои дигар нест. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 33 000 сомон мегӯяд. мошини арзоне. бо арзон ҳам мешавед. рақамош давраи экран марҳамат занг занед. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. маълумотҳои иловагиро бо аз соҳиби мошин метавонед дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ ҳам аст, дӯстони азиз, Mercedes, соли барош 1996, дар кузофи седан, сӯзишвориш дизелӣ аст, объём мотораш 1.8 гуфтагия, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сабаби фурӯхтан мега срочно пул дар кор шудагия. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. нархи мошина 25 000 сомон мегӯяд. бо арзон мешавад. марҳамат дар рақамош занг занед, мошина харидорӣ кунед. панҷум мошина бародаро Mercedes, соли бароши 2000, дар кузофи седан, сӯзишвориш бензин, газ, объём мотораш 2 гуфтагия, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад дар шаҳри Душанбе. инам срочно мега пул дар кор шудагия мефурӯшаш. нархи мошина 36 000 сомон мегӯяд.
бо арзон мешавад ин рақамош марҳамат занг занед. Мошини хубе, мошини харидорӣ кунед. Шашум мошини фурӯшӣ ҳастаи Mercedes-Benz S-Class аст ки соли бориш 1998 кузови седан сӯзишвориш танҳо бензин буда авиамотор 2.3 гуфтагӣ коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, ягон задагӣ пӯстагӣ надорад, ходовой амаш 100%, балонош 90, пешгаз, кондитсионераш 100% кор мекунад, ҳуҷҷатҳои мошин бучидагианд, тонировкааш 3 моҳи муҳлат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, нархи мошини 75 000 сомон мегӯяд, бо арзона мешавад. Срочно Россия мерем, сум дар пӯшидани рақамош занг занед, мошини харидорӣ кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз Mercedes-Benz S-Class аст ки соли бароишаш 1998 дар кузови седан сӯзишвориш бензин газ ҳазш кор мекарда, авиамоторша 1.8 литри простой гуфтагӣ, коробкаи мошин автомате, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ходовой ҳамаш 100%, балонош қариб 100% ҳастанд, магнитофони мошин сони замонавия мегӯяд. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархи мошини 70 000 сомон мегӯяд, бо арзона мешавад ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед, ягон вариантҳои дигар гуфтагӣ нестед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз, иншам Mercedes-Benz S-Class аст ки соли боришаш 2008 кузови седан сӯзишвориш бензин газ ҳазш кор мекард, авиамотори мошин 2 гуфтагӣ, коробкаш автоматаи мошин беҳад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 та балони нав дорад, коробка мотор 100%, ходовой 100%, техосмотраш то 1.06.2022 муҳлат доштааст. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархи мошини 89 900 сомонӣ мегӯяд. вариантҳои алашиш танҳо ба Toyota Camry D американский европейский мақсад алиш мекард. бо савдо ҳам мешида, танҳо дар назди мошин марҳамат рақамош дар рӯи экран занг занед. наҳам мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз Mercedes-Benz S-Class аст соли бориш 1998 кузови седан сӯзишвориш бензин газ ҳазш кор мекард, авиамотораш 2.8 гуфтагӣ, коробкаш автомат, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор, коробка, ходовой, кондитсионер, печга ҳамаш бородору 100% гуфтагӣ, балонош 70%, аккумулятораш нави пачкаи документош қатъи тонировкаош 7 моҳи муҳлат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошини 89 000 сомон мегӯяд, бо кадоме харидори конкрет наҳай савдо дар пеши мошин мешавад, марҳамат рақамош занг занед, мошини хуб аст. даҳум мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз Mercedes-Benz S-Class аст ки соли боришаш 1997 дар кузови седан аст, сӯзишвориш бензин газ ҳардуш кор мекард, авиамотори мошина 2 гуфтагӣ, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошина 55 000 сомон мегӯяд, бо арзона мешавад ин рақамош занг занед, марҳамат мошина харидорӣ кунед. дӯстони азиз, имрӯза навори мо 10 та мошинҳое ки дастрас кардагӣ будем пешкашатон гардондем. Аз шумо хоҳиш мекунем ки ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар имо WhatsApp-тон видеоро
падида чекинед ва касоне ки меҳмон ҳастед дар канар ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед.